Салому алейкум, бародарҷон, нигоҳ кун, инами дута ҳамшаҳрии худмона сатлибе. Ана, нигаҳ кун, инами чиқира, ози бояд ё биканан, инҷа турба. Ҳаёта нигаҳ кун, 15 000 ё анка 3 рӯз мезанад барои 15 000. Ина нигаҳ кун, ина нигаҳ кун, чиқира, бародарҷон. Инамиро мегум, биё, ёдтон бутон, 60 000 мегиранд, бо халтур омадан, шабаш задестан, дастиш яхка. Труба, да. Труба? Труба. Большая? Чапаш ина. Ана. Ай 15 000 уже даст кашидесан. Ёро ма гуфтам, ин кори шумо 40 000, 50 000. Каста права экскаватор дар кун, марама, номерои телефони ма 8 921 908 07 48. Ватсап кор мекунам, ина, марама. Салому алайкум, акаи Зоиршоҳ. Ина, ин полигон омадем, экзамен споридесем. Ҳама бачаҳо ин ҳамҷа тайёрӣ дида, як таята экзамен споридесам. Бародарҷон, 2 рӯз ши, ина 2 рӯз ши, ти хе нака, ту биё, най кабинда биши, ай боло хе тикток съёмка ки биши. Ина нигаҳ ки, бародарҷон, бародарҷон, ягон ҷои воимаш неста. Кира мефорам, кира мефорам, хе дурун лоида кор кунӣ, бародар? Кира, кира падар модарш мехоҳанд, ки ҳам бачаш, фарзанд дар Россия биёяд, дурун лоида нам чиқри бикана? Она 15 000 договор кардам, нашид, тамом, пул мул нест.